Ассалому алейкум, обуначиёни саҳифаи Испара Про. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба шумо ваъда дода будам, мо дар айни ҳол дар шаҳри Тула қарор дорем. шаҳри Тула ин вилояте аз вилояти Русия мебошад, аз Москва 200 километр дуртар. Чойхона аст. беҳтарин афқотҳои бамазза, хӯрокҳои бамазза мепазанд: нон, самбусаҳои говӣ ва гӯсфандӣ. дӯстони азиз, ногуфта намонам, чойхона дар суроғаи кӯчаи Кауля 20, ба русӣ Кауля 20 мешад, дар паси бинои мағозаи пятёрочка қарор дорад. ҳозир аз дарун чойхонаро нишон медиҳам ба шумо. дӯстони азиз, боз худо хоҳад тамошо мекунем ба ҳам. дӯстони азиз, як ҳамватани азизам инҷо ба оши худои досиям. инҷо одам бениҳоят бисёр ҳам вақти машғул оши худои хурсиян ҳама чойхона бениҳоят калон барҳаво. дӯстони азиз, метавонед дар инҷо касоне ки дар шаҳри Тула ҳастанд тӯй гузаронанд. оши худои зиёфат, марҳамат бо дӯстон битон бо ҳамдигар дам гирифтам. мана имрӯз якта бародари ҳамватаномо инҷо ба оши худои досиям. ҳамиқа мана одами манам инҷо ба оши досиям, зиёфат досиям. худо умрашомо баракат диҳад, корашон ривоҷ диҳад. ҳамватано бояд дастгири ҳамдигар бошем. дур аз ватан бояд ҳамдигарро дастгирӣ кунем. инҷо бениҳоят ҷои калон. метавон то ман инҷа отдельный банкет ташкил карда. инҷа отдельный банкет берунаш ҷо одам бемалол шитиян макса. метавон то бо ёру бародаро омада инҷа ҳаминҷои худашба ҳамин дар ин ошхона ба якбора калон. мана шашликҳои қима, гӯштин, сихкабобои мурғи, гӯшти гӯсфанд, гӯшти гов, мана нонпаз бениҳоят бачаи асил меҳнат кардани нону бентон свежа ҳамаша ҳаминҷанда мепазанд. якбора ҳаминҷанда шумо ба метиян ҳама чиз дар ин худи ҳаминҷа ба самбусаҳои гӯштин мешад. самбуса тосути чана мешад ака? бегонаи баба хадо мешад. мана самбуса свежа митанораш мепазанд. уже ози вақташ гузаштагӣ. мана нону бентон. худо илоҳим қасбатон баракат диҳад. мана ин нону хушрӯгише бентон. мана мехоҳ ҳамватанои мо тоҷикои мо омода ҳаминҷанда нонои бамазза пухсиянд. худованд касбу корашонро ривоҷ диҳад. касоне ки мана акаҳои шашликчӣ инҷанда шашлик каросиянд, шашлик адо шуда суже. инҷа ба на танҳо тоҷико, балки дига миллатҳои мана урусу, армену, озарбойҷону, қазоқу, қирғизу, кадом миллате ки набошад инҷа ба даромада албатта ахӯрокҳои бомазза инҷа истеъмол намуда яҷон баҳра мегиранд. мо шуморо таклиф мекунем. марҳамат кунтон касоне ки шаҳри Тула ба меҳмон мешанд меёд, Тула ба ҳаминҷанда кору фаъолият мекунтон ме. ошхонаи мо дар кӯчаи Кауля 20 дар паси мағозаи пятёрочка қарор дорад. мана аз тарафи кӯча нигоҳ кунем дар ҳамин гирду атроф битон бениҳоят ҳама чиз бамазза. ҳаминҷанда поврои ҳамватанои хуdo мо салат ҳама чиз аст. дӯстони азиз, ман инҷа ба ҷазза мо камака дер кара омадем. инаки ман ҳама чизи аз сараш мегирифтам. ин ош бурда палав мугон тарафҳои сара ман намедонам ин тарафҳои дигар шаҳру дига минтақаҳо тамошопурсигӣ доштам. ҳама ҷо чхеле ки дар навор дистон тоза озода ягон ҷои мо омода фасон накардем. худо мо специально ман рост даром омада ки тосим ҳозир оши мекишим берун ба оши худои сос адават мекунам. равғанои зағира исфара худи исфара мебинед. равғано ҳамаш метавонед омада ош хӯритон инҷанда. زمین نبود مثلت سنما های های مثلت سنما های های